Чика чихели? Сози саломат. Ай куҷои, брачка? Те чӣ, брачка? Ай куҷо клуби? Ай куҷо клуби? Ай центрш, ай чош? Ай қидаи шаҳр не, бардор, ай клуб омадан ҳардаш. Ина мақсад телефон додем, болои сум додем, на? Ина телефоншон, бародаро, ина ден. Ина телефони шикастагиай, телефони шикастагиай. Болои сум дод, айфони пачкаш додум. Чӣ гуфтани одамода, брачка? Бияна, ай магазин акайстум Қарғанда бигиранд. Ина шербачаи клуб лайкора бизанен. Ина кадомтон, баҳдор, ай Душанбе, ай клуб, ай Данғара, ай Муминобод, ай сари Хосор, ай Калхозобод, ай Куйбеш, ай любой ҷо, баҳдоро, миен, ранг инай, бародаро, телефон метен, сум метен, алишида Қарған биен, баҳдор. Бародаро ҳардуш омадан, як як бура дута харидан. То ида аксия калон кардагим, бародаро, то ида. Ина биен, бародаро, телефонои бақувват, бақуввати, алиш, болош сум, любой кора мекунем, бародаро, марҳама. Ина тамошо кунед, ҳамаи модел телефонҳо ҳаста. Ина биен, алиш, болош сум, любой кора мекунем, бародаро, бина. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акай Сипонай, бозори Фаровон, дукони 121, бародаро, бозори Фаровон, дукони 121. Марҳамат, бародаро, ина биёин, бародаро, ина биёин, алиш, болои сум, любой кора мекунем. Инҷа, бародаро, ҳар рӯз бозора, ҷа ҳамаи дуконҳо ҳуя. Биёин, бародаро, марҳамат. Чӣ гуфтани, бародаро, биён ая, биён бихаран. Ина, бародаро, биёин, бихарин, марҳамат, бародаро.